саломи маро қабул кунед дӯстони хубам. Соат ба вақти Прагада ва ба вақти Москав 12 душанбе бошад 14 дар соате ки ҳама рӯза ман Шалогул Хоҷа бароятон хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро тақдим мекунам ва талош меварзам дар давоми ин суҳбат ба суолҳое ки дар ҷараёни пахшҳои мустақим аз мо мепурсед ҷавоб бидиҳам. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон навори бозпурсии гумонбар дар куштори бераҳмона як ронандаи таксӣ дар шаҳри Душанберо нашр кард. Дар гузориши телевизионӣ гуфта мешавад ки Саймумин Муҳиддинов, фарди гумонбар дар ин ҷиноят, рӯзи 15 феврали имсол мошини эраҷи Эмомалии 31-соларо ки ба кашондани мусофирон машғул буд манъ карда аз ӯ пул талаб кардааст. Вақте ҷавоби радро мешунавад, ронандаро 42 зарби корд мезанад. худи гумонбар дар ин навор мегӯяд ки ӯ аз ронанда хостааст ӯро ба ҷои лозимааш бар ивази 8 сомонӣ расонад. ронанда розӣ намешавад ва баъди ин Муҳиддинов кордро дар гулӯи ӯ монда талаб мекунад ки тамоми маблағҳояшро бидиҳад. дар байни онҳо кашокаш сар мешавад ва ба гуфтаи боздоштшуда вай нахустин зарбаи кордро ба китфи ронанда мезанад. баъди куштор гумонбар 60 сомонӣ, телефони мобилӣ ва ҳуҷҷатҳои эраҷи Эмомалиро тасарруф намуда фирор мекунад. кормандони милитсия баъди 24 соат Муҳиддиновро дар зодгоҳаш ҷамоати Истиқлоли ноҳияи Ҷайҳон боздошт карданд. Қирғизистон муваққатан содироти маҳсулоти нафтиро ба қаламрави берун аз иттиҳоди иқтисодии Авроосиё манъ кард. дар ин замина дирӯз сарвазири Қирғизистон Улуғбек Марипов қарори дахлдорро имзо намудааст. гуфта мешавад чунин тасмим ба хотири он гирифта шудааст ки нархи маҳсулоти нафтӣ дар бозори дохилии Қирғизистон ба эътидол дароварда шавад. қарори имзошуда ба маҳсулоти нафтие ки тавассути афроди алоҳида аз хоки Қирғизистон барои истифодаи шахсӣ харидорӣ мешаванд рабта надорад. як нафар метавонад баки мошинашро бо маводи сӯхт пур кунад ва ҳам дар як зарфи ҷудогона бо ҳаҷми на беш аз 20 литр сӯзишворӣ харидорӣ намояд. қарори мақомоти Қирғизистон дар ҳоле содир шудааст ки бинобар муайяну аломатгузорӣ нашудани марзи Тоҷикистон ва Қирғизистон як қисме аз маводи сӯзишворӣ аз ин кишвар ба Тоҷикистон қочоқ мешавад. нархи сӯзишворӣ дар ин кишвар бинобар узвияташ дар иттиҳоди иқтисодии Авроосиё арзонтар аст. зимнан чанд рӯзи ахир дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар Тоҷикистон нархи маводи сӯхт боло рафтааст ва дар ин бора мо дар барномаи хабарӣ гузориш хоҳем дошт. вобаста ба раҳандозии парвозҳои доимӣ аз Русия ба Тоҷикистон бояд гуфт ки феълан хабари наве дар ин бора надорем дӯстон. ба ҷуз аз пешбинии раҳбари фурудгоҳи Внуково ки гуфтааст эҳтимолан дар 2 моҳи оянда тақдири ин парвозҳо ҳал мешавад ва Русия иҷозат медиҳад ки парвозҳои мунтазам ба Тоҷикистон сурат бигирад. дӯстони азиз, мо ҳар навгониро дар ин замина пайгирӣ дорем вобаста ба пурсишҳои ҳамарӯзаи шумо ва ҳатман мутмаин бошед ки огоҳ хоҳем кард агар хабари тозае ба дасти мо расид. бо дархости достонии кулли Тоҷикистон Бурҳонов Ҳабибулло гумонбари дигар дар марги Азизбек Раҷабов ҷавони 18-сола аз ноҳияи Айнӣ боздошт шуд. Азизбек Раҷабов сокини деҳаи Ревади поёни ин ноҳия рӯзи 31 июл дар муноқишае бо гурӯҳи ҷавонон ҳалок гардид. дар марги Азизбек ки дар як занозанӣ дар рӯзи Иди Қурбон маҷрӯҳ шуда дар бемористон ҷон дод, 4 ҷавони ҳамдеҳаи ӯ муттаҳам дониста мешаванд. 3 нафари онҳо дар боздошт қарор доранд, аммо яке аз онҳо ба гуфтаи пайвандони Азизбек дар озодӣ буд. як манбаъ аз достони кулли Тоҷикистон рӯзи 3 март ба радиозудӣ гуфт Ҳабибулло Бурҳонов бо талаби волидони Азизбек Раҷабов 13 феврал боздошт ва ба тафтишот ҳозир карда шуд. дар сурати тасдиқи айб ба ӯ ҷарима ва ё 5 соли зиндон таҳдид мекунад. дирӯз дар эътирозҳои зидди ҳукми низомиён дар шаҳрҳои мухталифи Миянмар камаш 38 нафар ба ҳалокат расиданд. намояндаи Созмони Милали Муттаҳид дар умури Миянмар мегӯяд 3 март пурхунтарин рӯз аз замони сари қудрат омадани низомиён дар ин кишвар буд. хонум Кристина Шранер Бургенер афзуд ки дар давоми як моҳи гузашта беш аз 50 кас кушта ва садҳо нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. шоҳидон ва наворҳои видео аз он шаҳодат медиҳанд ки мақомот
ҳокимот дар муқобили эътирозгарон аз гази ашковар, тирҳои резинӣ ва кушанда истифода бурданд. 1 феврал низомиёни Мянмар ҳукумати аз рӯи демократӣ интихобшудаи ин кишварро барканор намуда раҳбарони ҳукумат ва як ида аъзои ҳизби ҳокимро ба ҳабс гирифтанд. ҷомеаи байналмилалӣ ва ба виҷа кишварҳои ғарбӣ табодулоти низомии Мянмарро маҳкум карданд. Британия пешниҳод кардааст ки дар ҷаласаи 5 март шӯрои амнияти созмони милали муттаҳид ба арзёбии вазъи Мянмар рӯ орад. департаменти давлатии амрико мегӯяд Вашингтон пешниҳод кардааст ки дар зери парчами созмони милали муттаҳид як конфронси байналмилалӣ бахшида ба Афғонистон барпо гардад. ин ташаббус замоне матраҳ шудааст ки фиристодаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар умури Афғонистон Залмаи Халилзод барои баррасии вазъи раванди сулҳ ба Кобул сафар кардааст. Халилзод бо президенти Афғонистон Ашраф Ғани, раиси шӯрои олии мусолиҳаи миллӣ Абдуллои Абдулло ва дигар афроди дорои нуфуз пешбурди музокироти сулҳро арзёбӣ кард. тахмин мешавад ки имрӯз Халилзод дар Қатар бо аъзои ҷунбиши Толибон вохӯрда ташаббуси Амрикоро матраҳ мекунад. Президенти Амрико Ҷо Байден таҳқиқи иҷроиши созиши сулҳ бо Толибонро ки соли 2020 дар Қатар ба имзо расида буд дастур додааст. бар пояи ин созиш нирӯҳои Амрико бояд то 1 майи соли равон аз Афғонистон берун мешуданд, вале маъмурияти Байден иброз доштааст ки тасмими ниҳоӣ баъди анҷоми таҳқиқот гирифта мешавад. дар шаҳри Исор беморхонаи нав месозанд. Кумитаи меъморӣ ва сохтмони Тоҷикистон мегӯяд ин бемористон барои 200 кат пешбинӣ шудааст. дар мавриди муҳлати иҷроиши ин таҳр ва ҳаҷми маблағи пешбинишуда барои бунёди бемористон тафсилоте нест. гуфта мешавад сармоягузорӣ аз ҷониби Бонки ҷаҳонӣ сурат мегирад. бино ба иттилои Бонки ҷаҳонӣ маблағгузории феълӣ ин муассисаи байналмилалии молиявӣ ба бахши тандурустии Тоҷикистон беш аз $42 миллион ташкил медиҳад. ҳадафи ин лоиҳаҳо беҳтар намудани ҳифзи саломатии аҳолӣ ва ҳалли камғизоии кӯдакон унвон дода мешавад. дар Петербурги Русия як зодаи Осиёи марказӣ барои ҷалби шаҳрвандони Тоҷикистон ба сафи ҷангҷӯёни созмони террористии Давлати Исломӣ ба 5.5 соли зиндон маҳкум гардид. раёсати минтақавии хадамоти амнияти федералии Русия мегӯяд Акрамов Исфандиёр ба тарғиби 2 шаҳрванди Тоҷикистон дар Санкт-Петербург барои сафар ба Сурия ҷиҳати ширкат дар амалиёти ҷангӣ дар ҳайати созмони террористии Давлати Исломӣ муҷрим шинохта шуд. маҳкум гардида молати зиндонро дар маҳбаси низомаш умумӣ пушти сар хоҳад кард. ва бинандагони азиз, ҳоло барои шумо дар бораи қурби асъори хориҷӣ маълумот медиҳам. Бонки миллӣ нархи $1 имрӯз 11 сомониву 30 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 63 дирам таъин кардааст. имрӯз 4 март 1000 рубли русӣ расо 153 сомонӣ нархгузорӣ шудааст ки нисбати дирӯз 80 дирам бештар мебошад. خب این چند خبری بود که خواستم برای شما در این ساعت برسانم. سپاس میگم که تا آخر صحبت ما رو تماشا کردید. با خبرهای از این بیشتر شما رو در دوام روز منتظر خواهم بود. خود را احتیاط کنید و تا ملاقات بعدی برای کار برای هر یک شما میخواهیم.